сафар мо ба соҳили дарёи Ганга омадем барои тамошо кардан. Ин яке аз шохаҳои дарёи Ганга мебошад ки пур аз киштиҳо ҳаст, пур аз ана ҳамин хел мардум аст ки ҳама барои тамошо, барои истироҳат омаданд. моро ҳамроҳ бошед, наворҳои баъдӣ хеле ҳам ҷаззобтар мегарданд. мо тамоми гӯшаҳои зебои Ҳиндустонро сайр кардем. имрӯз фурсати он расид ки тавассути ин киштӣ ба дарёи Ганга биёем ва ҳоло бошад сайр мекунем дар дарёи Ганга ва тамоми паҳлӯҳои ин дарёро ки машҳуру маълум аст дар ҷаҳон мебинем, аз наздик ошноӣ пайдо мекунем ва наворҳои ҷолибро низ баҳри шумо пешниҳод месозем. моро ҳамроҳ бошед. دوستان در ساحل دریای گنگا مردم آبازی میکنند، قسم دیگر باشند این آب رو مینوشند و باز قسم دیگر باشند برای استراحت و فراغت تماشا به دریای گنگا میآیند. ببینید منظره رو چقدر مردم پای استراحت و فراغت و تماشا و آبازی و دیگر کارها مشغول هستند.